ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали ютуби Сауду ТВ мардуми дурай ватан. имрӯз 16 майи соли 2025 сол як-ду дона квартира рӯй кардан. Тамошо кунен, бовар кунен, гарини арзона иншоаллоҳ маъқултон мешава ва шумони соҳиби квартира мешавед дар ин рӯза навор. рақамҳои барои реклама дар тарафи дасти рост нигоҳ кунед, мондагӣ рақамҳои хидмай хонаҳай, заминаи квартира чизе боша рӯй кунед, реклама карда фурӯшта мегузорем. дар тарафи дасти чап ахири 66 дута мондем, якто ватсап, якто дасти рақамҳои соҳибмулкай оиди хона бо метавонед масъя кунед. дӯстон, квартираҳои фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи рӯдакӣ, гардиши Ленинград. дӯстони азиз, доми 8 этажа, хона дар 7 этаж, нархи 45 метри квадраташ 253 000 сомонияй, нархи 41 метри квадрата 240 000 сомонияй ки боз савдо ҳам доранд. рақамҳои 870 34 46 46 дастӣ, 970 34 46 46 ватсап аз номи канали ютуби Сауду ТВ дӯстон занг занед. мега ки бино лифт дора, тирезаҳои хона раҳи калона нигоҳ мекунад. дӯстони азиз, хуб, маълумоти пурра метавонед худотон занг занед. ба ғайр аз ин боз можед ягон хона ҳам дошта бошанд, ҳамроҳи ака чахчах мекунед. чӣ тавре медме хонаҳо коробка кардагӣ, дом 8 этаж, хона дар 7 этаж қарор дорад. дӯстон, худотон занг зада маслиҳат карда оиди хона боз маълумоти бештар, маслиҳати нарх навои хона ака қатъи занг зада чахчах кунед. фақат мегӯянд аз номи канали ютуби Сауду ТВ занг занед. дӯстон азиз, лайкҳоро бимонед, дар канал подписатсия кунед, чизе боша дар ватсап рӯй кунед, рекламагузорӣ карда дар кӯтоҳтарини муддат фурӯхта метавонед. дӯстон, зиндаву сарбаланд бошед. нафарое ки аями территорияи хонахар ҳастанд, мақсад навор як дона ҳай метавонед подписа кунед, рӯишон кунед, лайкҳо қатъи поддержкара фуромӯш накунед. бачаҳои азиз, зинда бошед то навораи баъдина.